зулайхо маҳмадшоева бо кӣ оиладор шуд? дар Истанбул барои зулайхо кӣ хона харид? бинобар маълумоте ки мо аз худи зулайхо дастрас намудем, дар Украина зиндагӣ зулайхо ошиқ шуду оиладор шуд. соҳиби ду фарзанд муҳаннад ва юзорсиф. ӯ бо ин ҳама мегӯяд: аз ҳеҷ чиз пушаймон нестам. имрӯз бошад ӯро зулайхои ҳоҷибибӣ низ мегӯянд. салом апа хоҳаро, ирӯз дар бораи як зани муваффақ гап мезанем ки Фарида Расулова, залатҳои директори ширкати Фаберлик, шуморо метавонад ки дастгирӣ карда ба зинаҳои директорӣ бурда расонад. ҳозир линияи нав шакшодесае ки худи ҳозир ки агар регистратсия шудем, шумо соҳиби 20 000 сомонӣ ва соҳиби 10 000 сомонӣ аз номи Фарида Бону мегиред ва ҳамчунин 10 одами дигара аз таги шумо регистратсия мекунад. шуморо ба қулаҳои баланд бурдан мерасонад. аз 3 феврал то 16 феврал шахсоне ки регистратсия мешавад, ӯро бетӯҳфа намемонад. дар командаи худаш барои одамои активниш розыгриш сар додагиае ки 10 та роҳхат ба шаҳри Алтай ва 5 та смартфон ва 1000 духӣ шумо соҳиби падарка мешавед. ногуфта намуд ки рақамҳо дар рӯи экран, марҳамат, занг занед. зулайхо маҳмадшоева бо кӣ оиладор шуд? дар Истанбул барои зулайхо кӣ хона харид? дӯстон ва тамошобинони саҳифаи Меҳробро ба шумо салом мегӯем. имрӯзҳо вақте ба саҳифаҳои иҷтимоӣ ворид мешавем, мебинем ки рӯз аз рӯз ягон блогере касбашро иваз кардааст, сароянда шудааст. журналисте тарки ин соҳа карду сароянда шуд, ва ё ровие тарки ин соҳа мекунаду боз сароянда мешавад. вале бояд инро бигӯям ки кам нафарон дар ин роҳ муваффақ мешаванд. мо имрӯз тасмим гирифтем дар бораи нафаре ба шумо қисса кунем, дар бораи зане ба шумо қисса кунем ки тавонист бо доштани мушкилиҳои зиндагӣ, бо гирӯдорҳои зиёди зиндагӣ ки ӯро пайваста ба нокомӣ рӯбарӯ мекард ва дар роҳи санъат, дар роҳи фарҳанг мавқеи худро дар рӯи саҳнаи тоҷик пайдо сохт. зулайхо маҳмадшоева 9 сентябри соли 1993 дар ноҳияи Фархор дар хонаводаи коргар ба дунё омадааст. зулайхо бо доштани 2 додар ва 1 хоҳар дар хонавода фарзанди калонӣ будааст ва дур аз падару модар дар тарбияи модаркалону бобояш ба вой расидааст. ӯ мактаби номер 1 ноҳияи Фархорро хатм кардааст. дар бахши равобити байналмилалии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон таҳсил кардааст. аз хурдаяш мухлиси манижаи давлат буд ва бисёр орзу мекард ки овозхон шавад. ӯ дар миёни ҳаводорон чун шогирди манижаи давлат шинохта мешавад. албоми худро бо номи Механдам дар соли 2013 пешкаши мухлисон карда буд. барномаи нахустини консертиашро бошад бо иҷрои 20 тарона дар рӯзи ҷавонон дар душанбе соли 2015 баргузор кард. бинобар маълумоте ки мо аз худи зулайхо дастрас намудем, падараш аз модараш ҷудо гашта дар Украина зиндагӣ мекунад ва алҳол аз Украина баромадан наметавонад. падару модараш якдигарро айбдор мекарданд барои ҷудоиашон. бинобар гуфтаҳои худи ӯ, модараш бо азобҳои зиёд ӯро ба вой расонидааст. модараш ба Русия ба кори муҳоҷирати меҳнатӣ мерафт ва оилаашро таъмин мекард ва зулайхо бо додарону хоҳараш дар хонаи бибиву тағояш зиндагӣ мекард. модараш чандин солро дар муҳоҷират гузаронд ва пас аз он ки фарзандонаш каме бузург шуданд, дигар ба муҳоҷират нарафт. зулайхо бошад аз хурдӣ ба сурудхониву шеърхонӣ шавқи зиёд дошт, вале ҳеҷ кас розӣ набуд ӯ сароянда шавад. вале ӯ ба модараш ваъда дод ки саратонро ҳеҷгоҳ хам намекунам ва бо ҳамин дуои модарашро гирифту онҳо розӣ шуданд. کاری دنیا آسان نیست کسی از این حیران نیست. мувофиқи гуфтаи худи зулайхо ба мо, аввалин боре ки ӯ ба душанбе омад, монанди дигарон он ҳам иҷоранишин буд, вале бо вуҷуди ин ҳама ба сахтиҳо тоб овард, тоқат кард ва имрӯз муваффақ шуд. ӯ бо сарояндаи машҳури тоҷик Манижа Давлат шинос шуд ва аз ҳамон рӯзҳои аввал ӯро Манижа ба шогирдӣ қабул карду зиндагиаш ранги дигар гирифт. зулайхо ошиқ шуду оиладор шуд, соҳиби 2 фарзанд Муҳаннад ва Юзорсиф, вале хиёнати шавҳар сабаби асосии ҷудоии онҳо гашт. ба гуфтаи худи Зулайхо,
ин зани дуюм гирифтани шавҳараш онҳоро аз ҳам ҷудо кард ва ҳатто аз ин ҳама Зулайхо хабардор набуд ва ба ӯ дар Инстаграм хабар омад, ки шавҳараш зани дуюм гирифтааст. ӯро пас аз тӯи шавҳараш таҳқир мекарданд, вале ӯ ин ҳама сахтиҳоро танҳо бо эҷоди сурудҳои нав дармон мекарду худро ором месохт. ӯ бо ин ҳама мегӯяд: аз ҳеҷ чиз пушаймон нестам ва бо оне ки маро танҳо гузошт, хушбахтӣ мехоҳам. Зулайхо низ имрӯз дӯстдоштаи худро дорад ва бисёриҳо гумон мекунанд, ки дар Истанбул ба ӯ дӯстдоштааш хона харидааст. вале худи ӯ мегӯяд, ин ҳамаро бо меҳнату талоши худаш ба даст овардааст ва соли гузашта тавофи Каъба карду бо гузоштани аксу наворҳо дар Макка хабар дод. имрӯз бошад ӯро Зулайхои ҳоҷибибӣ низ мегӯянд. ای الله از محبت مهربانی ای الله. дар охир бояд бигӯем, воқеан ҳам Зулайхо Маҳмадшоева бо ин ҳама кӯшишу талошҳои худ, бо сароидани дуэту сурудҳои ғарибиву модар ва зиндагӣ тавонист боз ҳам мавқеи худро дар рӯи саҳнаи тоҷик устувортар гардонад. ба ҳар яки шумо рӯзгори хушро таманно дорем. то барномаҳои дигар.